ин навор танҳо марбути мардҳои зандор мебошад ва аз занҳо хоҳиш мекунем, ки ба ин навор дахолат накунанд ва тамошо накунанд. мардҳое ки зан доред ва дур аз зани худ ҳастед, дар муҳоҷират, дар ғарибӣ, дар сафар, дар ҳар куҷое набошед, оё мардҳо метавонад ки дар ҳолате ки шаҳвати ӯ зиёд мешавад бо дасти худ худро ором кунад ва худризоӣ, яъне возеҳтар гӯям суха занад? мо ба ин саволи шумо ҷавоб пайдо кардем ва хостем ки ба шумо расонем. шумо низ барои дигарон огоҳ шудан дар зери навор лайк гузареду ҳатман ин наворро то охир хуб гӯш кунед. иншоаллоҳ ба фоидаи мо ва шумо ҳаст. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. дӯстони азиз, хуб таваҷҷӯҳ кунед. худризоӣ дар дини ислом ҳаром аст, яъне ки суха задан. вақте ки шаҳвати инсон азият кунад, бояд барои кунд кардани шаҳват рӯза бигирад ё ки ғазоҳои бегӯшт истеъмол кунад ва аз ҳар хел хӯрданиҳои калориядор парҳез кунад. худризоӣ фақат дар як ҳолат дуруст аст, вақте ки зану шавҳар дар хонаашон зиндагӣ мекунанд. дар ҳамин ҳолат зан мариз мешавад ва бемории занона ва шавҳараш алоқаи ҷинсӣ карда наметавонад, чунки занаш парҳез аст, мумкин нест ки бо ӯ якҷо шавад. дар ҳамин ҳолат мард худашро бо ҳар куҷои бадани зан расонида таҳрик мекунад, яъне худризоӣ мекунад. аммо мард ё ки зан ҳеҷ вақт дар як ҷои танҳоӣ худашро бо дастҳояш ё ки бо ҳар ҳолат ки бошад худризоӣ карда наметавонад. наъузубиллоҳ. албатта дӯстони азиз, ин буд мавзӯи мо. хуб дӯстони азиз, давоми ҳамин гуфтаи моро, яъне возеҳтар ва пурротар, шумо метавонед аз устод ҳоҷӣ мирзо гӯш кунед. хуб саволи бобои ҳоҷӣ, ман як бандаи гунаҳгорам, худамро бо дастам ҳаром мекунам ва бисёр бо хоҳару модарам бадрафторӣ мекунам. асабам бисёр монда шудааст. аз шумо бисёр хоҳиш дорам, ба ман маслиҳат диҳед чӣ кор кунам ва дар ҳаққи бобоям дуо кунед. нав аз дунё гузаштаам. акунак дар қуръон, бародарони азиз, ана ин қуръоне дар дасти ман, сурае дорем, сурае дорем ба номи муъминун. инҷа дар ин додари мо гуфтааст ки ман ба дасти худам хидма ҳаром мекунам ва ҳамчунон рафторҳои хеле зишт ба мисол хоҳару наздикон дорам. аллоҳ дар қуръон мегӯяд қад афлаҳа алмуъминун аллазина ҳум фи салатиҳим хошиъун валлазина ҳум ани лағви муъризун валлазина ҳум лиззакати фоилун валлазина ҳум лифуруҷиҳим ҳафизун. садақаллоҳу азим. 5 ояти аввали ин сураи муъминун, бародарони азиз, аллоҳи меҳрубон мегӯяд кадом муъминҳо наҷот меёбанд. якум, касе намозро аз рӯи бо хушӯъ мехонад, бо тазарруъ мехонад, намоза ба хотири худо мехонад, ин намоза мехонад, аз аллоҳ метарсад. як. ду, валлазина ҳум ани лағви муъризун, муъминҳои пеш худованд наҷот меёбанд ки аз ҳар як нишастҳое ки беҳуда аст, бемаънӣ аст, худшона вақте канор мегиранд. се. валлазина ҳум лиззакати фоилун, худо мегӯяд муъминҳое наҷот меёбанд ки онҳо аз молҳошон закот медиҳанд. 4. валлазина ҳум лифуруҷиҳим ҳафизун, аллоҳи меҳрубон гуфт муъминҳое наҷот меёбанд ки фарҷҳошона ҳифз мекунанд. фарҷ ҳамун олатҳои бигем ҷинсие ки хомард боша хозан, кадомиш ки агар худошона мисле ки ин бародари мо савол карданд, бо дастҳошон худшона ҳаром мекунанд, вақте агар ба ҳамин кор даст назадӣ, аллоҳ дар сураи муъминун гуфт ту аз зумраи муъминҳои наҷотёфтаӣ. барои ҳамин хоҳ хоҳар бошад, хоҳ додар бошад, ин кора бародарони азиз шумо накунед. ин кор дар шариат ҳароме, ин кор дар шариат дуруст нест. барои ҳамин оли дар ҷаноби
заҳабӣ овардааст дар китоби кабоираш. мегӯяд ки шамсуддини заҳабӣ мегӯяд рӯзи қиёмат касоне ки агар бо дастҳошон дар дунё худошон ҳамин хел ҳаром карданд, дастҳошон ранги занҳое ки шикамбоҳошон ҳомиладор мешаванду мақсад шикамҳошон калон мешавад, дастҳои инҳо ҳам ранги ҳамун шиками занҳо мешавад, ки мардум дар ҳамун майдони маҳшар мешиносандшон ки инҳо хо мард хо зане буд ки дар дунё ба ҳамин кор мубтало будааст. яъне дар чашми халоиқ аллакай аълои меҳрубон шармандат мекунад. барои ин кор кори зиштай, ин корро ҳеҷ вақт накунед.